барои пешгирӣ аз коронавирус мутахассисон тавсия медиҳанд ки ҳар як нафар гигиенаи шахсиро риоя намуда дастонро бояд тез бо собун ва ё маҳлулҳои безараргардонанда шӯяд. Бояд ба пардаҳои луобӣ хусусан бинӣ, чашм ва даҳон камтар даст расонид. Истеъмоли меваҷоту сабзавоти аз витаминҳо бой бисёр муҳим мебошад. Лозим ба ёдоварист ки имрӯзҳо барои пешгирӣ аз ин беморӣ дар ҳудуди кишвар тадбирҳои зарурӣ рӯи кор гирифта шудаву мутахассисон барои корҳои фаҳмондадиҳӣ волонтеронро омода месозанд, ки онҳо байни мардум пайваста барои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ташвиқоту тарғибот мегузаронанд. Дар шароити Тоҷикистон фасли зимистону тобистону тирамоҳу аввали баҳор гарм мебошад. Мо ҳар як нафаре ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунем, мо бояд ки пешгирӣ кунем ҳамаи бемории сироятие ки фаславӣ мебошад. лекин пӯшида нест ки бемории сироятие ки фаславӣ мебошад дар шароити Тоҷикистон 4 фасли сол бемории зукомона дида мешавад. 4 фасли сол бемории меъдаи рӯйда. Аз ин лиҳоз мо бояд ки он кӯдаконе ки дар кӯдакистонҳо ҳастанд, он кӯдаконе ки дар мактаб мехонанд, онҳо бояд ки тарзи шустани дурусти шустани дастро риоя кунанд. ин ҳамеша вақт бояд гузаронад. новобаста аз он ки ҳозир ҳаст як беморие ки пандемия ҳаст, нест бемори пандемия ҳаст, мо бояд ки ин корҳои пешгирикунандаро иҷро кунем. Инчунин мутахассисон мегӯянд ки ба ҳар гуна овозаҳои беасос ки вақтҳои охир байни мардум паҳн гаштаву аз он шабакаҳои иҷтимоӣ ҳангома месозанд дода нашаванд, зеро то ба ҳол дар ҳудуди кишвар ин беморӣ вуҷуд надорад ва он сару садоҳо асоси воқеӣ ҳам надоранд. оиди он сирояте ки ҳозир дар тамоми давлат ҳастанд, гуфтаниам ки бемории сирояти COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ягон нафар қайд нашудааст ва он ахборотҳое ки 6 апрели соли 2020 дар фейсбук чоп шудааст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷаборасӯ як бемории сироятие ки мумкин ки аз ҳамин беморӣ бо илтиҳоби шуш гузаштааст, ин нодуруст мебошад. ҳамзамон барои ба карантин фаро гирифтани беморон дар беморхонаҳо чораҳои зарурӣ анҷом дода шудаву табибон ҳам барои қабули беморон омода мебошанд. дар ин замина табибон барои омода намудани дастгоҳу таҷҳизотҳои зарурӣ тадбирҳои мушаххасро андешиданд ки ин ҳама ба талабот ҷавобгӯ мебошад. беморие ки ҳоло тамоми сайёраро ба ташвиш овардааст, ин бемории коронавирус ҳаст ва имрӯз беморхона низ дар канор нест. муассисаи беморхонаи клиникии шаҳри бемориҳои сироятӣ омода ҳаст ба қабули чунин беморон ва мо низ тамоми таҷҳизотҳоро дастрас карда истодаем. маводҳои безараргардонӣ ба қадри кофӣ дар беморхона вуҷуд доранд ва ғайр аз ин дар беморхона бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. либосҳои яккарота ва тамоми он лавозимотҳое ки дар ҳолати қабули чунин беморонро омода ҳаст, мо метавонем қабул намоем ва доимо аз ҳамон рӯзе ки дар ҷаҳон эпидемияи беморӣ аз 3 январ ки эпидемияи бемории коронавирус аз тарафи ташкилоти ҷаҳонии тандурустӣ эълон гардид, аллакай дарсҳои машғулиятҳои амалӣ дар беморхона гузаронида мешаванд ва қайд кардан зарур аст ки дар назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин дар назди вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ситоди доим намоякунанда таъсис дода шудааст ва манам аъзои ҳамин ситод ҳастам ва ҳар вохӯрие ки мо мегузаронем ҳар рӯза дар институт ҳамаи ҳамон мушкилиҳое ки пеш мебиёяд аллакай роҳҳои халли худро ёфта истодаанд. бояд гуфт барои пешгирӣ кардани бемориҳои сироятӣ аз ҷумла коронавирус имрӯзҳо аз ҷониби ташкилоту муассисаҳо тадбирҳои зарурӣ рӯи кор гирифта шудааст. аз ҷумла дар Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ситод омода карданд ки инҷо утоқи алоҳида бо таҷҳизоту дорувориҳои зарурӣ таъмин гашта кормандон пайваста аз онҳо истифода мебаранд. ба гуфти масъулин ташкили чунин ситод дар ҳудуди ташкилоту муассисаҳо ба манфиати кор мебошад, чун истифода аз ин гуна маҳсулоту таҷҳизотҳои тиббӣ метавонад инсонро аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ эмин нигоҳ дорад. дар баробари ин олимону мутахассисон тавсия медиҳанд ки пайваста дастонатонро шуста аз маҳлулҳои зарурӣ истифода бурда дар ҷойҳои сироодам камтар бошеду асбобада салом кардан ва оғӯш намудани ҳамдигар худдорӣ намоед. бисёр оқилона ва фикр мекунам ки сари вақтӣ аст, чунки дар ҳар як институт, инҷо институтҳои зиёде ҳастанд, дар ҳар як институт як тадорукот, як ситоде масалан амал мекунад бо сардории ҳамон ситод ки дар ҳама ҷоҳо барои пешгирӣ
شرایط‌ها مهیا شده است. از جمله مثلا حتی در درآمدگاه آنتیسپتیک‌ها گذاشته شدند، در جای تشناب، در جای دستشویی هم همین چیز به عمل آورده می شود. حتی چیزهای خلقی رو هم چون که دیدید فرا آوردند، گرد آوردند و از تجربه مردم، از تجربه گذشته مردم معلوم است که این چیز هم میتواند تا اندازه و مردم کمک کند در دفع کردن بعضی عفونت‌ها. از این جهت من کابینت مخصوص دایر کردن در همینجا که مردم هر سری وقت میتوانند بیان فشارشان سنجن. خب اگر نبودا تمپراتور دارن را مثلا پیدا شده باشد دانند که چی، و حتی اپتیچکای معین درست کرده شده است که در اون داروهای مختلف گذاشته شدن که کمک اول رسانده شود. آن به که دیگر سلامی دستی نکنیم، با بوس و کنار عرض هستی نکنیم. این ملک بدن امانتی یزدان است، یک نخنه با کاری تندرستی نکنیم. باید گفت تا به امروز در جهان شماره گرفتاران به نوی کرونا کووید 19 به 1,519,057 نفر رسیده است. تعداد فوتیدگان از 88,000 نفر گذشته شماره بیماران شفا یافته بیش از 330,000 نفر گردید. در این باره سازمان عمومی جهانی تندرستی خبر می‌دهد. طبق معلومات سازمان عمومی جهانی تندرستی، ایالات متحده آمریکا از روی شماره گرفتاران این ویروس در جای اول قرار داشته. بین کشورهای اتحادیه دولت‌های مستقل شماره سیرایت یافتگان در فدراسیای روسیه زیاد میباشد. یادآور باید شد که بین دولت‌های اعضای اتحادیه دولت‌های مستقل تنها در تاجیکستان و ترکمنستان یگان حالت سیرایت کرونا ویروس به قید گرفته نشده است.